او افتخار و نصرتی ارمان ملت است، فرخنده بخت و حمد و ثنا خوان ملت است، فرخنده بخت و حمد و ثنا خوان ملت است. گویند مدام یار و برادر به هم شویم، گویند مدام یار و برادر به هم شویم. ملت وجودی میهن و جان ملت است. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош. салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали ҳамнаво. бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз меҳмон дорем бо акаи марди худо Давлатов, роҳбари гурӯҳи Авангард. ташаккури зиёд ки сухани моро рад накардед. зинда бошен, хушомадед ба канали мо. аввалан ташаккури зиёд бар шумо бародари ватандӯст, хештаншинос Али Акбар Қурбонов, ки бисёр ҳам як дар тарғибу ташвиқи ғояҳои миллӣ, ватандӯстӣ, баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии ҷавонон пайваста дар сомонаҳои YouTube, дар сомонаҳои иҷтимоӣ, Facebook, дигар сомонаҳо мо пайваста назорат мебарем. мебинем ки видеороликҳои шумо, баромадҳои шумо воқеан ҳам барои таъсир гузоштан барои маърифати ҷавонон, ахлоқу одоби ҷавонон бисёр ҳам як саҳмгузор аст. фикр мекунам ки маҳз аз чунин таваҷҷӯҳ, аз чунин иқдомҳо бисёр ҳам шод мегардем, боз ҳам рӯҳмон болида мегардад. вақте ки инсон аз ҳар як чизҳои хуб дар ҷомеа ки дида мекунад, албатта ки саломатиу ҳам хуб мешавад, суханронию ҳар як чизе ки аст бо иқдомҳои нек беҳтарин мешавад. якум дар бораи худтон акаи марди худо. банда марди худо Давлатов ҳастам, роҳбари гурӯҳи ҷавонони Авангард, пешоҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин устоди факултаи физикаи Донишгоҳи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон. зодаи ноҳияи Лахш ҳастам ва маъз дар собиқ ноҳияи Ҷиргатол дар он ҷо таваллуд шудам. пасон хеле ки падари ман корманди мақомот буданд, бо ҳамин сабаб омадем то синфи панҷум дар шаҳри Душанбе таҳсил кардем. баъдон боз аз синфи 5 то синфи хатми муассисаи таҳсилоти миёна дар шаҳри Хуҷанд зиндагӣ ва кор ва фаъолият кардем. пас он ба Донишгоҳи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дохил шудем ва соли 2017-18 бо як муваффақият ин даргоҳи илму маърифатро хатм кардем. саломат бошед. албатта ки мо тоҷикон ҳар як ваҷаби хоки ватанамонро дӯст медорему, қадр мекунем. кадом макони кишвари айзамон ба шумо писанд меояд? оре Тоҷикистон дар ҳақиқатан ҳам биҳишти рӯи замин аст. ҳар як ваҷаб, ҳар як хоки ӯ барои мо муқаддас аст. ман шахсан дар тамоми гӯшаву канори кишвар сайру гашт кардам, ам зиндагӣ кардам дар вилоятҳои ватани азизамон. фикр мекунам ки ҳамаи Тоҷикистон як хел аст, барои мо азиз аст, мардумаш меҳмоннавоз аст, инсондӯст аст, ватандӯстанд, хештаншинос ҳастанд. барои мо ҳар як гӯшаи диёр азиз аст. аз ҳамин хотир аз ҳар чӣ лаҳзае ки ҳар вақте ки масалан вориди Хатлон мешавем, вориди Бадахшон мешавем, вориди Суғд мешавем, вориди ноҳияҳои тобеи марказ Рашт мешавем, ҳар он ҷо барои мо боз ҳам дилгармкунанда, боз ҳам ҳисси ватандӯстиву ҳамун минтақаро дӯст доштан барои мо зиёдтар мегардад. аз ҳамин хотир ҳар як ваҷаби хоки ватан барои мо азиз аст. саломат бошед. аслан ҳар як инсон табиати деҳот, он манзараҳои зебое ки дар деҳот аст, он мардуми самимие ки масалан дар деҳот зиндагӣ мекунанд, воқеан ҳам барои ҳар як инсон як илҳом, як кайфияти дигар дорад ки ҳар як шахсе ки масалан вақте дар деҳот зиндагӣ мешавад ё ки дар деҳот ба воя мерасад, воқеан ҳам баъд аз калонсолӣ ҳам дар ҳар гӯшаи олам ки бошад, ҳамун макон, ҳамун деҳаи худро, ҳамун ҳамсоягони худро, ҳамун дӯсту рафиқони худро ба некӣ ёд мекунад. зеро ки бисёри хотироти наврасӣ ҳар як инсон ҳамун сафарҳо ба деҳаҳо аст, ба хонаи хешу ақрабо, ба хонаи бобову биби аст ки мераванд. дар он ҷо масалан як хотироте барои худ нақш мегузорад ва солҳо мегузарад, аз ҳамун деҳа ёд мекунанд, аз ҳамун рафиқон, аз ҳамун дӯстон. фикр мекунам ки барои мо ҳам деҳаву ҳам шаҳр ҳар ду азиз ҳастанд, наздик ҳастанд ба қалб. зинда бошен. агар гӯем ки насли тоҷик табиатан китобдӯст доранд, хато намекунем. кадом китобро мутолиа доред шумо?
чихеле ки бузургон гуфтанд хуштарзи китоб дар ҷаҳон ёре нест, дар ғамкардаи замона ғамхоре нест, ҳар лаҳза аз ӯ ба гӯшаи танҳоӣ сад роҳате аст, ҳаргиз озоре нест. Аламин як 3 соат пеш ман китоби хазинаи маърифатро мутолиа карда истода будам ки воқеан ҳам субҳон қурбон ки ҳамин китобро барои шунавандагон бо забони тоҷикӣ ба таб расондааст ки аз 4 ҷилд иборат аст ки тамоми он ахлоқу тамоми он арконе ки зиндагии инсониятро дар бар мегирад дар ин китоб гуфта шудааст. Бисёр ҳам инсоният як ҳаловат мебарад ва барои худ ғизои маънавӣ аз чунин китоби бо маърифат мегирад. саломат бошед. Албатта ҳама кас дар зиндагӣ ба душворӣ рӯбарӯ шудааст. Шумо чӣ азобе кашидаед? аввалан шукри Парвардигор, шукри Худованде ки моро офаридааст ва шукри падару модаре ки моро ба дунё оварданд, ба воя расонданд, тарбия карданд ва пас он ин ватане ки моро дар иҳотаи худ парварид ҳамчун фарзанди содиқи худ. фикр мекунам ки инсоният дар зиндагӣ ба ҳама пастию баландиҳо дучор мешавад, ба бисёре аз шикастҳо, ба бисёре аз нокомиҳо. аммо дар зиндагӣ ҳамавақт бояд инсон мард бошад, зеро ки зиндагии худ мардро дӯст медорад. махсусан барои ҷавонмардон аз ҳама он шикасту пастию баландиҳо бояд дар ҳарос набошад. ҳар гоҳе ки чӣ мушкиле аст, чӣ он камбудӣ аст, он гузаранда аст. фақат сабр лозим аст, фақат бо қадамҳои устувор дар ҷодаи зиндагӣ қадамҳову гомҳои устувор гузоштан лозим аст ки то он мушкиливу он чизе ки аст бояд рафт шавад. аз ҳамин хотир фикр мекунам ки дар ҳаёти ҳар як нафар шахс мушкиле аст, дар зиндагии ҳар як кас мушкилот аст. зиндагии худ бемушкилӣ нест. имрӯз ҳар нафар мушкилӣ дорад, як камбудие дорад дар рӯзгор, дар зиндагӣ. фикр мекунам ки дар ин бояд талош кард, бояд кӯшиш кард, дар ин набард бояд муваффақ шуд. барои насли ҷавон гуфтем, ҳозир худатон мушоҳида мекунед, мебинед дар ин кӯчаву гиргаштҳо, барои насли ҷавон чӣ гуфтанӣ доред акам? шукронаи истиқлолияти кишвар ки имрӯз давлати соҳибихтиёри мо, давлати дунявию демократии мо дар ҷаҳон ҳамчун мавқеи худро устувор кард ва ҷаҳон ин ҳамчун давлати моро эътироф кард. ва кишвари мо ки ба мисли як ҷавони наврас аст ки дар қадамҳои 28 аллакай қадам гузошт мустақилияти худро. фикр мекунам ки имрӯз насли наврас аз ин самараи истиқлолият, аз ин сулҳу субот ба худ рӯз аз рӯз як ҷаҳон аламун илҳому таровату аламун хушбахтиро дарк мекунам. ва маз дар ин радиф асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ тамоми имконият, тамоми шароитро барои насли имрӯза фароҳам овардааст, то ки бо пешрафти техникаву технологияи муосир имрӯз бояд ҳар як насли ҷавон аз ин тараққиёти имрӯза бояд баҳра бигирад ва барои пешбурд, барои ояндаи давлату миллат бояд саҳми хишро гузошта бошад. ва имрӯз тамоми вазорату идораҳо низ дар он кӯшиш мекунанд ки насли наврасро, насли ҷавонро дар рӯҳияи инсондӯстӣ, ватандӯстӣ, хештаншиносӣ тарбия кунанд, то оянда барои поянда нигоҳ доштани истиқлолияти давлатӣ ин насли наврас бояд саҳмгузор бошад. ва дигар ногуфта намонад ки имрӯз ҳастанд низ бархи баъз ҷавононе ҳастанд ки ба гумроҳӣ даст мезананд, ба ҷиноят даст мезананд, ба авбошӣ даст мезананд, ба дуздӣ даст мезананд ва дигар омилҳои номатлубро масалан даст мезананд. фикр мекунам ки имрӯз ҳар як фарди солим андеш бояд сари он биандешад ки барои як ҷавоне ки дар роҳи бад аст, ба роҳи рост ҳидоят кардан, ҳар як кули ҷомеа, на балки як вазорату идораҳо, балки имрӯз кули ҷомеа вазифадор аст ки он баъзе камбудиҳое ки баъзе наврасон мекунанд бояд дар якҷоягӣ барои бартараф кардан ва онҳоро барои як зиндагии солиму роҳи ояндаи дуруст равона кардан вазифаи ҳар як шаҳрванд аст. ҳама кас орзу дорад дар зиндагӣ. шумо чӣ орзу доред? зиндагӣ мегӯянд ки худ як ширин набуд, зиндагиро орзу ширин намуд. воқеан ҳам инсон вақте ки аз ҷониби Парвардигор офарида шуд, барои ӯ холиқ яъне ки худованд тамоми шароитро фароҳам овард ва маҳз ҳар он чизе ки инсон имрӯз дар дил ҳавас дорад, ҳар он чизе ки мехоҳад
шукри худованд он чиз амалӣ мегардад ба он шарте ки нияти нек бошад, амали нек бошад, ҳаракати хуб бошад, ҳар он чизе ки барои хубии ҷомеа бошад, фикр мекунам ки орзуи хуб ҳамеша амалӣ мегардад. Аз ҳамин лиҳоз банда низ пайваста бо чунин як орзу ниятҳои нек на балки барои худ, балки барои дигарон низ, зеро ки ҳадиси расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст ки мегӯяд ки муъмин касе аст ки ҳар чизе ки барои худ дӯст медорад, барои худ орзу мекунад, барои рафиқаш, барои ҳамсояш, барои дигар нафарон низ ҳамон хушбахтиро, ҳамон чизе ки хуб аст барои худ орзу кунад. таманнои манам низ барои тамоми ҳамватанон, барои тамоми кулли дунё мусалмонон орзуи манам ҳамин аст ки ҳамавақт хушбахт бошанд, ҳамавақт ҳарчи орзуу дар дилшон ниятҳои нек аст, худованд ба орзуу ниятҳои некшон бирасонад. обод бошед. дар охир гуфтанием ки таманнои шумо барои канали ҳамнаво? барои шунавандагони канали ҳамнаво, махсусан ба шумо бародари азиз ки роҳбари канали ҳамнаво дар сомонаҳои иҷтимоӣ ҳастед, изҳори миннатдорӣ мекунам ки вақти пурқимати худро ҷудо кардед, имрӯз як суҳбате бо мо оростед. фикр мекунам ки маъзан ҳамин талошу заҳматҳои шумо ҳам низ беподош намемонад. ҳар он чизе ки имрӯз дар ҷомеа барои беҳбуд, барои беҳтар намудани мафкураи ҷавонон, кулли ҷомеа саҳми шумо ҳам низ бисёр калон аст. бисёр ҳам изҳори миннатдорӣ мекунам ва дар корҳои ояндаатон низ ба шумо бисёр бурдбориҳо, комёбиҳои беназиро таманно дорам. саломат бошен ака. канали ҳамнаво дар нашри китоби хазинаи маърифат саҳмгузор аст ва китобро беҳтарин ҳадия медонем мо ва ин китобро барои шумо тӯҳфа мекунем ака аз хазинаи маърифат. саломат бошед. Сарбаланд бошед, зинда бошед. ва дӯстони азиз, ин буд як суҳбати озоди мо ба охир расид. ташаккури зиёд барои акаи марди худо ки сухани моро рад накарданду бо суҳбати озоди мо ташриф оварданд. зинда бошен ака. то видеои анда худованд нигаҳбонатон бошад. گویند مدام یارو برادر به هم شویم، گویند مدام یارو برادر به هم شویم. ملت وجودی میهن و او جان ملت است. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.